салом салом дӯстони азиз, ин рӯзномаозмуни телевизионии Зебосанам 2019 аст ки айни ҳол рӯи экранҳои шумост. Ин лаҳза мо дар бораи нашри чоруми барнома ба шумо маълумот хоҳем дод. моро ҳамроҳ бошед. дӯстони азиз, чун ҳар вақта шурӯъ мекунем аз бахши муаррифии зодгоҳ ва либоси миллии худ. дар ин бахш тамоми иштирокчиён фаъол буданд, вале аз шаҳри Душанбе Фарзона аз байни дигар иштирокчиён чусту чолокии худро аз даст надода ҳамзабон бо забони англисӣ тоҷикистони азизро ба аъзои ҳакамон муаррифӣ намуд, ки воқеан ҳам ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Tajikistan is a very beautiful country with a rich culture. If you want to visit our country, I think you will love our culture, you will love our tourist places. бахши ҳозирҷавобӣ. дар ин бахш ба суолҳое ки аз ҷониби ровии барнома ба иштирокчиён пешниҳод гардид, иштирокчиён тавонистанд ки танҳо ба 2-3 суолӣ посухи дуруст гардонанд ва қайд кардан ба маврид аст ки ҳатто буданд иштирокчиёне ки ба ягон суол посухи дуруст гардонида натавонистанд. хадамоти хизматрасонии газ занг заданӣ бошед, кадом рақамҳоро мечинед? ба рақами 04 занг мезанем. Ба рақами 04 занг занед. Дуруст. Роҳбари дуюмро дар донишгоҳ чӣ мегӯянд? роҳбари дуюмро дар донишгоҳ замдекан мегӯяд. Дар донишгоҳ гуфтаистанд, дар факултет не. Шаҳри Калкутта дар кадом давлат ҷойгир аст? Hindustan. Дуруст, Ҳиндустон. Гап сари ду гузариш аст инҷо. Чӣ гуна гузариш? хат тағйир ёфт. Бале. бахши тароҳӣ. дар ин бахш ҳамаи иштирокчиён тавонистанд ки намун супорише ки аз ҷониби тароҳ ба онҳо пешниҳод гарда буд ба хубӣ аз ин шарт бароянд, вале боз ҳам Фарзона дар ин бахш чусту чолокии худро аз даст надода аз байни дигар иштирокчиён тавонист ки соҳиби 5 тангаи тилло гардад. аз ҳамаи духтаро дида камтар дар нақшу нигоре ки ман нишон додам алитони Фарзона монанд аст. дар бахши омода намудани хӯриш ҳар як иштирокчии мо ҳунару маҳорати худро нишон дод ва Фарзона, Ҷамила ва Шукрона тавонистанд ки бештар тангаҳои тиллоиро ба даст биёранд. ҷамила 5 тангаи тилло дода шавад, ба Фарзона 4 тангаи тиллои дода шавад. мор чунон ҷонвари тарсовар ки ҳатто аз шунидани номаш вуҷудам ба ларза меояд, вале аз чӣ сабаб бошад намедонам, ин мор дар барномаи мо чунон ҳалиму меҳрубон буд ки ба иштирокчиёни мо имконият медод ки тангаҳои тиллоиро аз зери худ бигиранд. дӯстони азиз, барномаи Зебосанамро метавонед рӯзи якшанбе тариқи телевизиони мусиқии Тоҷикистон Шаҳнавоз расо соати 19 тамошо намоед.